Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед ва дар номерҳои болобуда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонад. Айни ҳол дӯстони азиз, мо қарор дорем дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ Спартак. Ана инҷо мебинем калсаҳои пивзавод аст. Хонаи фурӯши дар ана ҳамин бино ҷойгир аст дӯстони азиз. Бинои 15 ошона хона дар 6 ошона қарор дорад. Тирезаҳояш аз ана ҳамин тараф. Рӯ парои мактаби 6 дӯстони азиз, ана мактаби 6 рӯ парояш. Нигоҳ кунед дӯстони азиз, бино аллакай мардум зиндагӣ мекунанд. Тайёр аст дӯстони азиз. Шартномавӣ аст, мағозаҳои помешаниҳои тагаш ҳамаш уҷо кор карда истоданд, гӯй кардагианд дӯстони азиз. 2 этаж парковка дорад, мағоза ҳама чӣ дар анами тараф кардагианд. Ду дар хона 100 квадрат аст дӯстони азиз. Ремонти хуб аст, ремонти нав аст дӯстони азиз. 3 монитор, 2 то кондитсионер, нархаш 1 миллион 450 ҳазор сомон, боз муомила дорад. Номерҳо барои тамос 008 07 78 78, як номер дигар 986 42 11 WhatsApp. Меравем ба сӯи хона, маълумоти бештарро нишон медиҳем. Номерои Соимулда занг занем, маълумоти бештарро Соимул медиҳад. Тирезаҳояш аз ҳамин тараф аст дӯстони азиз. Хоб меравем ба сӯи хона. Хоб инак дӯстони азиз ва 6 ошона баромадем. Ана 2 то лифти калон ростакӣ меравем. Хонаи фурӯши ана ҳамин аст дӯстони азиз. дар он ҳама отпечатки полисати. Нигоҳ кунед дӯстони азиз, ростаки медароем ба даруни хона. Як холи калон мешавад. Як холи калон. Ана ҳамин якум хона, дуюмги хона. Дари сеюмаш бошад кухни, ҳаммом ва ҳоҷатхона. Як калидори холи калони зебо аст дӯстони азиз. Хоб дар инҷо як монитори калон аст. Гуфтем 3 монитор дорад дӯстони азиз. 2 то кондитсионер инҷо бошад, 2 тои дигар кресла диван мешавад. Инҷо як ҷои гардироб. Медароем якум хона. Ремонташ нав аст, зиндагӣ кардагӣ нестанд дӯстони азиз. Бо тамоми таҷҳизот ҳама чизо ремонт қоидаи подключ кардагианд дӯстони азиз. Қолин ҳама чизоаш. Ана ростаки мебинем дӯстони азиз, рӯ парои мактаби 6 аз тарафи дасти чапамон мешавад пивзавод. Калсаҳои пивзавод аст. Отоплениёшам часпондагиам. Дуюмги комната. Инҷо ҷои кондитсионер. Ростаки медароем дӯстони азиз, як кухни калон аст. Нигоҳ кунем. Метавонистанд ки кухниро хона кунанд, студия кунанд дӯстони азиз, аммо як кухни калон кардагианд. 100 квадрат аст. Стиралка дорад, холодильник, плита, ҳама чизояш ҳаст. Ҳама чизои нав.
трезаш аз тарафи берун. خب اینجا میبینیم یک سانوژری کلان میشود. اینجا حاجت خانه تو ترمالی بود. چی ماتریال خردگی هم دوستان عزیز ماتریالش کچش نیاز یکم چیزهای قدر کنند دارد همون چیزهای توزه است. حاضر نرخ نوارا گفتیم یک بار تکرار میکنیم. خانه فروش خلال دارد در ناحیه اسماعیل سامونی سپارتاک نزدیک پیرزавод مکتبی و پروی مکتبی 6 بینای 15 ماشینه و در 6 ماشینه خلال دارد. دو درخانه 100 کвадрат 3 монитори калон 2 تا кондиционер. باز میبینیم که چیزای تکنیکی و холодильник стрелка плита термолюкс термикс همه چیزایش خصوصی نیست. спальни гарнитур дорад кресло диван. шартномавӣ аз дӯстони азиз нархаш бошад 1,450,000 сомон. боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 008 07 78 78 як номер ватсап 986 22 22 11 ватсап. дар ан ҳамин номерҳо занг мезанем маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. хоб раҳмати калон барои диққат. нафароне ки дар маҳқул шуд квартира ҳатман занг мезанем номераи соҳибмулкда маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад.